ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархи Наво. касе дар канали мо бори аввал аст, то ҳозира обуна шидагӣ нестанд, дар канал обуна шавед ва дар видео лайк монанро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешравии ҳар яктон мо шумост. дар имрӯза видео 10 та хонаи фурӯшӣ мешавад. нархи хонаҳо сар мешаванд 169 000 сомон. агар шумо харидор бошед, видеоро то охир тамошо кунед. бо хабар мешавед аз нархҳои хонаҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошанд. барои дастгирӣ кардани мо як дона лайки бепула монед. ҳазор раҳмат бародаро барои дастгиритон, барои лайкмонитон. мо бошад навори имрӯзаро сар мекунем. рафтем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб духонага квартира дар сеюм ошона қарор дорад. 50 квадрати метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хонаро срочно фурӯхта мешавад. нархаш 169 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 31 микрорайон. духонага квартира дар 5 ошона қарор дорад. 50 квадрати метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздикии мактаб Садик рӯи калон дар наздикиш аст. нархаш 240 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат духонага квартира дар 1 ошона қарор дорад. 52 квадрати метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздикии мактаб Садик дар наздикиш аст. нархаш 288 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Истарафшан, сехонага квартира дар 9 ошона қарор дорад. 71 квадрати метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздикии мактаб рӯи калон бозор дар наздикиш аст. нархаш 230 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор духонага квартира дар 5 ошона қарор дорад. 68 квадрати метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. доми 6 ошонага дар наздикии мактаб рӯи калон дар наздикиш аст. хонаро срочно фурӯхта мешавад. нархаш 250 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Пухтар, Қуронтепа,
4 сотиқ заминай, 3 дар хона, об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. гирдаш маҳкам аст. ремонти хонаҳо миёна. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 180 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Рӯдакӣ. 3 сотиқ заминай, 3 дар хона, об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. хонаҳо без ремонт, коробка аст. гирдаш маҳкам аст. хона дар наздикии мактаб Садик рӯи калон дар наздикиш аст. нархаш 240 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Исфара. 8 сотиқ заминай, 3 дар хона, об ва светаш дар наздикиш аст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона, дегдонхона ҳам дорад. гирдаш маҳкам аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. дарахтҳои мевадаҳандарам дорад. нархаш 270 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб. 3 сотиқ заминай, хона дуошонага, 5 дар хона, об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. гирдаш маҳкам аст. ремонти хонаҳо миёна. хонаро сӯрочна фурӯхта мешавад. нархаш 180 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. 7 сотиқ заминай, хона дуошонага, 6 дар хона, об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона, дегдонхона ҳам дорад. ремонти хонаҳо замонавӣ. ҳамаи хонаҳо евроремонт. гирдаш маҳкам аст. дарахтҳои мевадаҳандарам дорад. хонаро беҳтарин ремонт кардагиан фавран фурӯхта мешавад. нархаш 980 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. варианти алишиам ҳастай бародаро. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк мондагӣ набошед, барои дастгирӣ кардани мо дар видео лайк монед ва фикротонро ҳатман дар комментария нависед. дар видеои оянда айкуҷо хонаи фурӯшӣ, квартираи фурӯширо пешкаши шумо кунем. шумо ҳатман фикротонро дар комментария нависед. хайр дӯстони азиз, аллоҳ нигаҳбони ҳамаи мо шумо бошад. хайр дӯстон, то видеоҳои оянда.